ассалому алейкум духтаракои хушрӯсозе нағзед ина хоҳиш карда будем ки шубои фасона нишон тен турецки оригинала марҳамат ҳозимашмода анаминамуд шубора нишон метем духтаро бинен чиха хушрӯван нархошон 2500 сомонай дига цветошам ҳаст размеро ҳаст рақамошон ҳаст барои суроғаш барои мисол доставкаву дигараш метавонед анами рақамода нависен нигоҳ кунед чиха хушрӯчаяне ҳоз дига расветкошам нишон метем бинен да мана расветкошку бо аҷоиб фасон буда диден сиёшам аст шоколадовишам аст манаи цветшам аст ҳамаи расветкош хушрӯ духтаро размеро то чандай натуралияна то 5 xl ҳастай ина марамат сиё дар кора инаи цвето дар кора нависен духтаро рақамошон дар рӯи экран ҳаст чорни бурка духтарако бисёр мепурсиден марҳамат нигоҳ кунед чихе новинкои хушрӯш омадагиай қадошонам дарозай ина марамат дига цветошам оз нишонтон метем 2500 сомон касоне ки гирифтаниянд духтаро дар бораи суроғашу дигараш метавонед аз анами рақамое ки дар рӯи экран ҳаст пурсон шавед бинед расветкоша беҳад хушрӯ турецки оригинала чандта расветка дорад сиёшам ҳаст кабуд сабз хулас бинед бинед чихе хушрӯчаи оригинал якум сорт темно коричневый баъд сиёшам аста анаи кабудша бинед бо чихе хушрӯ духтаро марҳамат ина каседа дар корай бинависен дарава как доставкатон мекунанд размеро ҳамаш ҳастай инчунин безрукавкашам аст безрукавка чандай безрукавка 1800 длинаи дарозиш 1600 длинаи айзана поёниш ина диден духтаро 1800 сомон ам хе дарози хушрӯвуш 1600 сомон боша азону камакак поёнтараш хулас ина каседа чорни бурка дар кораи чи безрукавкаш чи палтош нависен дарава как доставкатон кунанд турецки френчои оригинал духтарако марҳамат нигоҳ кунед чихе хушрӯай кадом брендай эмереф марҳамат ина каседа дар кораи духтаро 2500 сомонай инами қади дарозаш аз ин да кӯтоҳтараш чандай 2200 аз ин камака кӯтоҳтараш 2200 сомонай ана 90 сантиметрш бошад 2000 сомон хулас беҳад вариантош бисёрай френчгир бошед марҳамат рақамошон ҳаст дар рӯи экран суратоша мепартоянд то на ина ба ҳазур тамошо кунед интихоб кунед дарава как доставкатон мекунанд дар бораи мисол омаданӣ бошед бо метавонед хичона пурсен рақамашон ҳаст дар рӯи экран бинен интихоба чихе бисёра иҷада ҳамаи размерош ҳамаи фасонош ҳаст духтаро ина ҳами модела меёра пуштагиай анами қадар пуштагиай модел духтаро ай ҳама дарозуш ҳамияй ина марамат метавонед бо нависеншона ва духтарако нигоҳ кунед иқаи хушрӯвай бори новинка омадагиай турецки тоза марҳамат каседа дар корай касенам хел курткачои оригинала мекофтанд ҳатман нависен ина рақамошон аст дар рӯи экран бо нархҳои дастрас пешниҳод мекунанд бори хучонай борои ҳамаш борои вип ина марамат френчш кожаи тозаяй мехшам оригинал марамат нархошон 2500 сомонай мехш снимающая ази бо сиёшам астай ҳози сиёша нишон метем дар бораи суроғашон духтаро дар бораи мисол доставкаву дигар метавонен айхчон пурсон шавед рақамашон ҳаст дар рӯи экран диден сиёшам ҳаст размерошон чӣ хелай размерошон то 5-6 xl ҳаст то 5-6 xl размеро будай духтаро марамат ба ҳазур тамошо кунед дарава как доставкатон мекунанд интихоб кунед ино чанд сумай ино 2500 фасонош дигар хела кожашон ягай мехш снимающая ино 2500 сомон кожаш дигар намуд ана ина мудобо ҳаст ё чандай 2400 сомонай эка кожаи тоза ҳамино и 2400 сомон айна ино чи ино 1800 сомониян ана ино 1800 сомон а қисми поён чи 2300 сомон қадошон дароз кожаошон оригинал беҳад хушрӯ марҳамат ина касе ки болопӯшакҳои оригинал мекофт ҳатман нависеншон айна суроғара гап мезанам биёен ай пеш тамошо кунед баъдан интихоб карда харидорӣ кунед ана он намучам аст диден чихе хушрӯ аҷоиб фасон шумо агар кадомеша хушрӯ дида натонистед бинависен суратоша равон мекунанд интихоб кунед ина духтаро шӯбачаҳои беостини оригинал бисёриҳо мехостанд марҳамат нигоҳ кунед интихоб бо иҷадаам бисёрай кадом намудаш дар кораи нависен сурат мепартоянд дарава как доставкатон мекунанд ё ки агар суроға дар кор боша нависен бо мефаҳмонанд тона нархи ҳами чанд пулай
нархи нур 1300 сомона. 1300 сомон оригинал шая. Ана иҷада ози бо дига вариантоям ҳаст. Духтаро нишонтон метем. Биненда шешта хушрӯ, шешта хушрӯ. Беҳад вариант бисёр моделоша бинен бо. Не замчай 1300 сомона. Ана най кожаҳай 2000 сомона. Диден? Боям расветка 600. Энай модель диден? Ду расветка, се расветка доштай. Нигоҳ кунед чиха хушрӯ. Иш замч. Ира ози модель пушида буд ку ҳавай. Ана сиёҳшай кожаҳай дароза. Иш чанд пулай? И вариант 1300 расветка тонаги моделай. Ина нигоҳ кунед чиха расветкош фасона духтаро. Беҳад вариант бисёрай. Кадомиш дар корай агар наворда хушрӯ найда бошен. нависеншона сурат мепартан ба ҳазур интихоб карда гирен. Ана ин модело чандан? Ино остин дорана шубача. Аҳа, 3200. И кожаҳай. 4000 сомон марамад духтаро чанда расветка дора. И остинош снимаешь яй. Ана иш 3200. Диден? Иш 4000 сомон, иш 3200 сомон. Ино без рукавка мешана, остинош снимать мешава. 4 расветкаи фасон дора. Бинависем бо суратоша мепартан ба ҳазур тамошо карда ба ҳазур интихоб кунен тамошо карда. Дӯстони азиз, касоне ки мисол кредит гирифтаниян, алифкатиам инора шумо метонен ки гирен. Ва духтароира бинен иққа курткаи хушрӯ омадай тоза турецки марамад ина касседа дар корай аз ин чандта расветка ҳастай размерошон то 48 туркияя ну тақрибан то 56-58 химона мешавад духтаро ина касседа дар корай метавонен дархост кунен нархаш 2500 сомон рақамашон ҳаст дар рӯи экран ина картаи алифкатиам метонен гирен духтаро марамад кредитам мешава ки бигирен беҳад хушрӯвай духтаро ира бинен бои гуфти гапо ина расветкоша диден чиқа расветкои фасон размеро ҳаст мехуш оригинал снимаешь яй ҷудо намешава мехуш духтарако бинен чиқа хушрӯ иҷада баъд остиношда кори дастӣ рафтагиай беҳад фасонча хулас ҳам размерош хушрӯ ҳам расветкау моделиш беҳтарин мана 2500 сомон курткои хушрӯ мегуфтен марамад биёин анами нуқтаи савдода ҳамаш ҳастай барои суроға боша метонен хичона пурсен пурраш мода бо мефаҳмонанд куҷояи суроға ина духтарако норкои фасони оригинал 2500 сомон нигоҳ кунед қадаш ҳам дарозай ҳам хушрӯай аз ин чанд расветка ҳаста ҳози дига цветошам нишон метем нигоҳ кунед духтаро ин нуқтаи савдода аз 2000 сомон сар карда шумо метавонед анами намуд норкви шубои хушрӯ харидорӣ кунед марамад рақамошон ҳаст барои суроғашону барои дастафкашон метавонед хичонда бо нависен ҳамине ки модель пуштагай 2500 сомонай ҳози иҷада бо дигароша нишон метем нигоҳ кунед ана ин модель 6500 ая 6500 сомонай ана ҳамаш норкаи оригинал ай бо расветкош ҳастай духтаро баъд инош чӣ аз 2000 сомон сар мешавад то 6500 сомона ина марамад чанд смаеш ки дар корай бинависен шона ина 2000 шай бинависен суратоша мепартоянд шумода мефаҳмонанд кадомаш чанд смай чӣ хелай баъд метавонен ки интихоб кунед хушрӯа корти алифу салом кати шумо метавонен корти алифкати қарз гирен мана марамад кредит гирену ҳар моҳ спорен беҳад хушрӯ интихоба бинен чӣ хел зиёда иҷада беҳад интихоби фасон хушрӯ духтаро марамад нависта бо кати хичонам суҳбат шавен тарако хушрӯгии палтора бинен аҷоиб фасон чанд расветкаш омадай турецки тозаяй 1700 сомона мана марамад натуральная мехош озима дига цветоша дига фасоноша нишон метем ҳамашон бо мехошон снимать мешава бинен чихе хушрӯ нархошон 1700 сомонай рақамошон ҳаст барои маълумоти бештар нависеншона бо шумода мефаҳмонанд суроғаша мисол нархоша дигарша бо айқчон пурсен ҳамаш 1700 сомони ай бо дар бораи арзон када накаданаш кати хичонам суҳбат шавен ина бинен чихе хушрӯ модело беҳад зиёдай чӣ хеле гуфтум мехош снимаеши баъд ина миваиш хушрӯай ҳичи намеша катушки намезана беҳад фасонак норкои оригинал духтарако марамад бинен чихе хушрӯчаянд 2500 сомон дига цветошам ҳастай ина касоне ки пурсида буданд марҳамат метавонен дархост кунен дар равакак доставкатон мекунанд ё ки биёен ай пеш бинен расветкоша бинен бо чихе хушрӯ 2500 сомони оригиналанд норкаи тоза истеҳсоли Туркия турецки тоза нигоҳ кунед
аҷоиб хушрӯ размерҳо ҳаст духтаро. бо барои маълумоти бештар рақамашон аст дар рӯи экран. барои суроғашону доставкашон бо метавонед аз хичон пурсон шавед. корти алифкатиам метавонед ки харидорӣ кунед духтаро. ина духтарако кассе ки шубои оригинал кофтаиста буд. марҳамат нигоҳ кунед чӣ хе интихоб зиёда иҷода. норкҳои оригиналай бинен остиндоруш ҳам қади калтатараш аст ҳам қади дарозуша. бинен нархошон 2800 сомонай остиндоруш. қади дарозуш 3000 ана инош бошад 2800 сомон. дига цветошам нишон метим. марҳамат тамошо кунед духтаро. ина нигоҳ кунед ҳамияя 3000аш. ана и 3000 қадаш диден духтаро дарозтарай. ана и кӯтоҳай 2800 сомон. ё кролик не норкая норкои оригинал. марҳамат каседа дар корай духтаро. рақамошон ҳаст дар рӯи экран. насияям метиан корти алифкати. мана бинен чӣ хушрӯ. ина қисма тамошо куненда духтаро. мана ҳамаи ҳамино бе остинакош 2500 сомонай норкаи оригинала. ёша боша фаҳмондан калташ 2800 сомон дарозтараш 3000 сомон. мана иша ижда хушрӯ иша ижда хушрӯ. интихоба бинен чӣ бисёрай духтарако бовар кунед. аҷоибот ина кассе ки шубагир буд иҷода ҳам насияям метавонед ки харидорӣ кунед. 1200 сомон шубара фасониша диден духтарако. марҳамат ина 4000 و 5000 нишон дода будам. ина бо 1200 сомонаша метавонен омада харидорӣ кунен ё ки нависен дарав доставкатон метиан мекунан духтаро. рақамашон ҳаст дар рӯи экран. барои маълумоти бештар барои суроғара фаҳмидан метавонед нависен шуна. кӯтоҳшам ҳаст дарозшам аст духтаро. нархошон 1200 сомон. кӯтоҳош арзонтаракай бо нависен мефаҳмонанд чанд сумай чӣ хелай. 1200 сомон духтарако хушруги ира бинен беҳад фасончан ишубо. мана дига цветошам аст ҳозир нишонтон метим. 1200 сомони мехишта гап нест духтаро. бинависен суратоша мепартоян омаданӣ бошен духтаро нависен суроғаша мефаҳмонанд тона саб бука ки хушрӯай. ҳозир ма дига цветошам шумода нишон метим. марҳамат нигоҳ кунед. расветкоша бинен чӣ хел расветкои хушрӯ дора. 1200 сомон. сафед шоколадовый сиёҳ хулос ҳамаи цветош ҳаст. ира бинен духтаро шубои фасон омадай 1000 сомон. ина марҳамат чандта цветош ҳастай. кассе шубагирай нависеншона дарава как доставкатон мекунанд. нархошон 1000 сомонӣ. ина расветкош шоколадовиш ҳастай сериш сиёҳош ҳамаи расветкош ҳамаи размерош ҳаст духтаро. кассе гирифтанияй ҳатман нависен доставкатон бикунанд. ира бинен чӣ хел сифатиш хушрӯ бори гуанҷу пикинай духтаро. барои маълумоти бештар рақамашон ҳаст. суроғара пурсиданиян доставка мехоҳед нависен бо шумода мефаҳмонанд. фасон 900 сомон. марҳамат ина кассе гирифтанияй акция рафтестай 900 сомонӣ шидагай. ина рақамашон ҳаст. барои маълумоти бештар бо метавонед хичонда муроҷиат кунед мефаҳмонанд тона бинен фасониша. ҳозир ма дига цветошам шумода нишон метам. марҳамат дига цветоша бо метавонед бинен. ина диден кабутуш ҳаст зардаш ҳаст сиёҳош ҳаст. хулос расветкои фасонак доранд. 900 сомонӣ размеро ҳаст. 1200 сомона шубачао 900 сомонӣ шидагай аксияда духтаро. марҳамат ина касседа дар корай метавонен харидорӣ кунед. рақамашон аст дар рӯи экран. бинависен суратоша мепартоянд тона ба ҳазур интихоб кунед. хушрӯ будая 900 сомон духтаро. марҳамат бори гуанҷуай. ина рақамашон ҳаст. барои маълумоти бештар метавонед бо катихчишон ҳам суҳбат шавед. бренди Zara.